Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Бародаро, дар ин навор якчанд мошинои беҳтарина омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Наворро то охира тамошо кунед ва мошинои маъқулатонро дар комментария бинависонед ва мо ҳама рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Тамошо кунед, дастгиҳоро фаромӯш намекунем, ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Ва ҳамин Нива дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Чӣ хеле ки худтон дар видео дида истодаем бародаро, прицеп дорад, срочно фурӯшӣ аст ва кадоме ки харидори аниқ ҳастанд, ай номи канали Автолайф занг бизанед, барои шуморо бо арзон кардан метиҳанд. Ба шумо тамошои хуб. Номрои бародар дар рӯи экран аст, метавонед занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метиҳанд. Якчанд бародаро Audi A6 пурсидагӣ буданд. Марамат нами барои шумо солаш 2002, 2004. Солаш 2004 ай. Хуб, ҳуҷҷат тандировкаш то моҳи марта, то 10 марта. Объёми 32 қати бензин. Марамат камераи хафо кор мекунад. Се чақаи хитон дидестен, 4 та баллони нав. Салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. Электропакет чхолума коробкаш автомат. Пробег 288 ҳазорой. Кондиционер кор мекунад, обогрев, мультирул. Люкам дорам. Объёми 32 хати ай бензин, расходаш 12 литр расход дорам. Чанд сумака? Нақша чанд сум гуфтем? 60 гуфтем, бу муомила дорад. Ҳамин номро меша ҳамон? Ҳа, 93 442 494. 442 49 44. 49 44 ая тайга дора? 49 44. 49 44. Бо ман номро кара мемонам, занг бизанед, бу барои шуморо бештар маълумот мета. Харидори аниқ боша мегӯяд, ана муомилаи хуб дора бу. Kia Optima бародаро, солаш 2012, объёми 24 хати ай бензин. Марама тамошо мекунем. Хоҳишмандо маъқултон шавад, номро ака дар охири видео мешавад, метавонед занг бизанед, биёед мошина бо ай пеш бибинед. Ана мошин ҳами дарани шаҳрда мегардад. Мошини ҳами шаҳрай. 4 та баллони нав. Салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунед. Обогрев сидени, лифт, электропакет, мультирул, коробка автомат. Хуб, бор компютер, климат контрол, обогрев пеш хафо. Хуб, нақша чанд сумака нархаш? Хуб, 110 ҳазор бо савдо мешавад. Номрои ака 007 07 23 32. Занг бизанед, якаво барои шуморо бештар маълумот метиҳанд. Ҳай бо ин ахтонди ҳолати мошина. Мерседес Е-класс бародаро, солаш 2007, объёми 3.5, кузовҳои 211, бензини холӣ ане. Ҳуҷҷатҳош чанд хака? Як сол ҳуҷҷат дорад. Марамат салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. Обогрев, электропакет, пробег 22 000. Ай коробкаш автомат, люкам дорад. Марҳамат, афон тамошо кунем. Америка. Хоб, нарха чанд сум гуфти, ака? Хоб, 110 000. Номерош 93 124 89 88. Занг бизанем, яка барои шумо раву бештар маълумот метаҳанд. Харидори аниқ бошед, бо муомилаи хуб аниқ мешавад. Lexus RX 350, бародаро, хубнакта, ҳолати хубаш, 2012 сол, объёми 3,5 қатӣ. Касоеле ки маъқул мешавад, занг зани, қатъи муомила ҳама кунад. Чор табалум навай, бензини холӣ. Ҳозир як салонша мегирам, тамошо кунед. Даро электропакетан, мультирул дора, коробкаш автомат, печка, кондиционерш кор мекунад. Хай, бухтонам мебинед олача. Ҳозир як қафо мегирамаш. Дар қафош қилсайха. Нархша 260 000 мега, бо муомилаам дора. Номро акара мемонам, занг занен, ҳаттон муомилаам мекунанд. Номрош 907 63 02 63. Хай, бо худтон мебинед улача. Состояние хуби хуб шай. Боз ман дар қафо шавӣ кунам. Қафо ҳам камераш мекунем, тамошо кунем, бародаро. Люкам дора. Ҳамаи навортош ҳаст. Вагониш. Ҳай, бо худтонам мебинем бача. Хоб, ина сечкаи га тамошо кунед, цвети сафед қатӣ, 2000 сол, объёми ду қатӣ, автомат, D плюс, состояние хуби хуб шай. Элегансия, чор тавалон нав. Рӯзи як салонша мегирам, тамошо кунед. Чехолош наван. Коробкаш автоматай. Печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад, D плюс, даро электропакет ҳамаш ҳаст, қоидавӣ, фақат мегирӣ, ҳайш мекунӣ. Ягон камбудӣ надорад. Ира, ака, нархша чанд гуфтӣ? 80 000 нархаш, бо муомилаам дора. Номро ака 553 55 50 40. Занг бизанед, қайтон муомилаам мекунад. 80та. Д плюс. Гирифтам, ҳамаи дрануша гирифтам. Бо як ай тарафа мегирем, тамошо кунед. Состояние хуб шай. Хай, бо худтон мебинед. Автолайф, ака. 210 000. Мада. Opel Astra G бародаро, солаш 2002, ҳуҷҷатош 1 сол, мотор инжектор. Марамат тамошо мекунем, касоида маъқул мешавад. Номро ака ҳастай, чорта балон нав. Марамат салонша як тамошо кунем. Коробка механик, кондиционераш кор мекунад. Агар пешам мегирем, агар пешам тамошо кунем. Дета электро. Мотор якшаш газа бензин. Хоб, нархша чанд сумака нархаш? 56000 савдо мешавад. 56000 бо арзонам мешавад, харидор бошен. Номеро 918 57 57 77.